нахуст таъссуротатонро аз бозӣ дар намоишномаи Сервантес дар шаҳри Прага бигӯед. ин намоишнома бештар ба сарнавишти худи Сервантес бахшида шудааст ки Дон Кихотро навиштааст. ин қисса аз саргузаштҳои дар зиндон будани Сервантес ва наҷоти дастхатҳояш дар он шароит нақл мекунад. ман хеле ин асарро дӯст медорам. чаро шумо фикр мекунед ки Сервантес дар асри 21 ҳам метавонад хеле муҳим бошад? ба назари ман масъала дар содагии Дон Кихот аст. режиссёри мо ҳам мегӯяд ва ман ҳам бо ин андеша розӣ ҳастам ки мо дар як ҷаҳони пурмоҷаро зиндагӣ мекунем. мо хаёл мекунем ки корҳои дурусте анҷом медиҳем, вале дар бораи паёмадҳои амалҳои худ намеандешем. мо мехоҳем зиндагии пурмушкилро соддатар гардонем. дар зиндагӣ интихобу ҳавасҳои зиёд дорем. ба иштибоҳҳо роҳ медиҳем. вале ҳамеша як роҳнамое вуҷуд дорад ки бояд амалу рафторҳои моро ислоҳ ва ба роҳи дуруст ҳидоят кунад. мо зиндагиро сода мекунем, тавре Дон Кихот мекард. ҳарчанд як марди нимдевона буд. яъне ба назари шумо мешавад ин қаҳрамону саргузаштҳоро ба замони имрӯз мувофиқ кард? бисёр бахшҳои ин қисса гӯё бахше аз фарҳанги имрӯзаи мо шудааст. масалан ибораи ҷанг бо осёбҳои бодӣ имрӯз ҳам барои ифодаи нияти анҷоми амалҳои нек истифода мешавад. муҳим нест ки ту дар ин мубориза мағлуб мешавӣ. худи ҳамин мафҳуми ибора ҷаҳонӣ шуда ҳамеша аҳамияти имрӯзаву замонавӣ доштааст. тамошобинони филмҳо дар кишварҳои мисли Тоҷикистон шуморо бештар аз нақшатон дар филми замони фавқулода маъруфи Санта Барбара ёд доранд. то имрӯз то куҷо назаратон ба ин нақш дигар шудааст? I loved the role. I loved playing Mason. I didn't always agree with the writing. ман нақши Мейсонро дӯст медорам. онче ки ман дар нақши ин қаҳрамон дӯст намедоштам марбут ба корҳое буд ки дар хона анҷом медод. ӯро дар иҷрои корҳои хона дӯст намедоштам. барои ман лаҳзаҳое писанд буд ки ӯ ҳамчун як инсони бад рафтор мекард ва худаш ҳам медонист ки кори бад мекунад. чизи ҷолибе дар бораи сериали Санта Барбара ки баъди суқути шӯравӣ пайдо шуд ин буд ки зиндагии бебандубори қаҳрамонҳоро намоиш медод. тамошобин медид ки як зан метавонад бо чанд мард робита дошта бошад ва бархе инро ҳамчун як фарҳанги маъмулии амрикоиҳо қабул карданд. албатта ин андеша дуруст набуд, балки қиссаи хаёлӣ буд. аз назари ман амрикоиҳои маъмулӣ на ину на онанд. қаҳрамонҳои Санта Барбара хеле замонавӣ буданду мисли дигар бахши ҷомеа чандон муҳофизакор набуданд. албатта дар амрико афроде ҳам ҳастанд ки хеле боз ҳастанд ва онҳо дар паҳлӯи онҳое зиндагӣ мекунанд ки хеле муҳофизакоранд. хонаводаи Кепвелҳо дар ин филм аз пешрафтҳои ҷомеа буданд. дар суҳбати қаблӣ шумо гуфтед ки бисёр мехостед аз Тоҷикистон дидан кунед. то куҷо ин орзуи шумо ҷиддӣ аст? ман бояд бигӯям ки хеле сайру ҷаҳонгардиро дӯст медорам. ман инчунин суҳбат бо онҳоеро дӯст медорам ки ин филмро дидаву хуб қабул кардаанд. аз он давра ман хотироти хуб дорам. бароям ошноӣ бо фарҳангҳои мухталиф хеле писанд аст. то имрӯз ман аз 8 ҷумҳурии собиқи шӯравӣ аз ҷумла Қирғизистону Қазоқистон ва Озарбойҷон дидан кардаам. ман ҳанӯз дар Тоҷикистон набудам ва мехоҳам ҳамроҳ бо ин кишвар Узбекистонро ҳам бубинам. фикр мекунам ки Тоҷикистон бояд барои тамошо хеле ҷойи хуб бошад. Thank you very much. Thank you.